салому дуруд дӯстони азизи ман ва тамошобинони олиқадри канали Футбародарон. Умедворам ки якояки шумо ҳафтаи кори бобароро паси сар кардед ва акнун истироҳати бофароғате хоҳед дошт. Давоми 6 рӯзи кори мо дар орзуи рӯзҳои истироҳатӣ ҳастем ва шукр ки ба ин рӯз расидем. Вале Килиан Мбаппе ки дер боз гузариш ба Реалро орзу мекунад, ҳеҷ наметавонад ба мақсади худ бирасад. Пас аз он ки кӯшиши харидории ӯ тобистон барои Реал бебарор анҷом ёфт, баъзе аз мухлисон рӯафтода шуданд, зеро фавран Килианро дар дастаи худ дидан мехостанд. Худи футболбозам мехост ки ҳамин тобистон ПСЖро тарк кунад, аммо мухлисони дигар чунин мешуморанд ки ба Реал гузариш накардани Мбаппе хуб аст, зеро тобистони соли оянда ӯ бепул ба дастаи шоҳона мегузарад. Якчанд нашриёам хабар доданд ки аллакай ҳама чиз ҳал шудааст. Ҳамчунин Карим Бензема омадани Мбапперо ба Реал тасдиқ кард ва гуфт ки ин трансфер дер ё зуд амалӣ мешавад. Аммо мо якчанд фактҳоеро ҷамъоварӣ кардем ки гузариши ҳамлагари фаронсавиро ба дастаи шоҳона зери шубҳа мегузоранд. Мбаппе дар ҳақиқат метавонад дар ПСЖ боқӣ монад ва ин шӯхӣ нест. Оиди ин мавзӯъ дар барномаи имрӯза маълумоти пурра хоҳем дод. Пеш аз он ки барномаро оғоз кунем, аз шумо хоҳиш мекунем ки зери ин видео лайкҳои қиматбоҳои худро гузоред ва ба канал обуна шавед. Ин барои дастгирии канал хело муҳим аст. Пас аз танаффус ба бозиҳои мунтахабҳо ки дар он лигаи миллатҳои УЕФА ҷамъбаст гардид ва ҳамчунин якчанд рақобатҳои даври интихобии ҷоми ҷаҳони соли 2022 баргузор гардид, акнун футболи даставӣ бармегардад. Рӯзҳои истироҳатӣ моро якчанд рақобатҳои ҷолиб интизоранд ва барои шавқовартар кардани тамошои онҳо метавонед ба 1x муроҷиат кунед. Онҷо ба ҳамаи рақобатҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд ва ҳамаи обуначиёни навро бо промокоди тачфут то $100 бонус интизор аст. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Фурсатро аз даст надиҳед. Факти якум. Ваъдаи Мбаппе. Директори варзишии парижиё Леонардо моҳи август вақте ҳама Мбапперо ба Реал хостгорӣ мекарданд, гуфта буд ки Килиан дар ҳақиқат метавонад ба Реал гузариш кунад, аммо танҳо вақте ки дастаи шоҳона талаботҳои онҳоро иҷро намояд. Талаботҳои дастаи парижӣ ба ҳама маълум буд. Онҳо омода буданд ки Мбапперо ба эвази 200 миллион евро ҷавоб диҳанд. Ҳамчунин Леонардо қайд кард ки Мбаппе ба онҳо ваъда додааст ҳеҷ гоҳ ПСЖро ҳамчун агенти озод тарк намекунад. Яъне директори варзишии парижиё мегӯяд ки бепул ба Реал гузариш кардани Мбаппе ғайриимкон аст. Факти дуюм. Кӯшишҳои ПСЖ бари нигоҳ доштани Мбаппе. Ба он нигоҳ накарда ки дастаи парижӣ хоҳиши ба Реал гузариш кардани Мбапперо медонад, вале бо тамоми қуввааш кӯшиш карда истодааст то ӯро дар даста нигоҳ дорад. Бо дар назардошти он ки дар даста Неймар ва Месси бозӣ мекунанд, вале маҳз Килиан лидер ва ситораи асосии даста боқӣ мемонад. Маҳз ӯ дар бозиҳо ба ПСЖ ғалаба оварда истодааст. Аз ин рӯ парижиён намехоҳанд ӯро аз даст диҳанд ва омодаанд ба ӯ дар як сол 50 миллион евро маош диҳанд. Рақамҳои кайҳонӣ, вале барои шайхҳои қатарӣ ин мушкилӣ нест. Роҳбарияти ПСЖ барои дар даста нигоҳ доштани Мбаппе Неймар ва Мессиро равона кардааст, то онҳо фикри футболбозро иваз кунанд. Шумо шояд бовар накунед, аммо барои дар даста боқӣ мондани футболбоз ҳатто президенти Фаронса Эммануэл Макрон равона шудааст. ӯ ҳам намехоҳад ки Килиан чемпионати Фаронсаро тарк кунад. Факти сеюм. Интервюи Мбаппе ва суханҳои шӯпаноки ӯ. Чанд рӯз пеш Мбаппе ба яке аз нашриёҳои фаронсавӣ интервю калон дод ва онҷо рӯйрост дар бораи трансфери амалинашудааш ба Реал гап зад ва дар охир як ҷумлаи аҷибе гуфт. Ман чанд моҳ пеш аз рафтанаи трансфери ба роҳбарияти ПСЖ гуфта будам ки маро ба фурӯш гузоранд, то аз маблағи трансфер ба ҷои ман футболбози дигарро харидорӣ кунанд. Мехостам ки ҳама аз трансфери ман фоида ба даст оранд. Париж дастаи дӯстдоштаи ман ва ман инҷоро хонаи худ меҳисобам. Мехостам ки аз гузариши ман ба Реал ҳеҷ кас хафа нашавад. Ман роҳбарияти ПСЖро ҳурмат мекунам ва ба онҳо гуфтам ки агар рафтани маро нахоҳанд, пас дар даста боқӣ мемонам. охирон ҷумлаи Мбаппе шубҳаҳои зиёдеро ба миён меорад. ӯ гуфт ки агар рафтани маро нахоҳанд, пас боқӣ мемонам. яъне чӣ? Шартномаро бо даста дароз карда инҷо боқӣ мемонад ё ин ки танҳо то анҷоми шартномаи ҳозираш, яъне то соли оянда дар даста меистад? Ин аст муаммои асосӣ. ин суханони Мбапперо гуфтаҳои модараш мустаҳкамтар мекунанд ки мо онҳоро дар факти навбатӣ меорем. Факти чорум. Суханҳои модари Мбаппе. модари Мбаппе Файза Ламари пас аз интервюи писараш оиди шартномаи ӯ бо ПСЖ гап зад. ӯ аниқу дақиқ ба он ишора кард ки онҳо мехоҳанд то фарзандашон дар ПСЖ боқӣ монад. ҳамчунин хулаи Файзигул қайд кард ки онҳо бо роҳбарияти ПСЖ оид ба дароз кардани шартнома гуфтушунид карда истодаанд. мо бо роҳбарияти ПСЖ дар алоқа ҳастем ва ҳамааш хуб рафта истодааст. рӯзи душанбе ман бо Леонардо суҳбат карда будам. оё мо ба розигӣ расидем? танҳо ҳаминашро гуфта метавонам ки Мбаппе ҳама корро мекунад то дар лигаи чемпионҳо ғолиб шавад. аз суханони модари ӯ хулоса бароварда мумкин аст ки агар Мбаппе дар ПСЖ имсол ғолиби лигаи чемпионҳо шавад, пас эҳтимол аст ки инҷо боқӣ монад. ҳолат дар ҳақиқат нофаҳмост. нашриёҳо менависанд ки гузариши Мбаппе ба Реал аллакай ҳал шудааст,
аммо фактҳо бошанд баръакс аз боқӣ мондани футболбоз дар ПСЖ шаҳодат медиҳанд. хулосаи умумӣ ин аст ки Мбаппе дар ҳақиқат метавонад ба Реал гузариш кунад, вале аниқ нест ки ин ҳодиса тобистони соли оянда рух медиҳад. шумо дар бораи ҳама ин чӣ фикр доред? ҳатман дар комментария нависед. бо ҳамин тамом дӯстон, умедворам ки барномаи имрӯза ба шумо писанд омад ва аллакай ба канал обуна шуда лайкҳои қиматбоҳи худро гузоштед. бо шумо буд канали Футбародарон ва рӯҳи ҳамешагии он Берӯз Артиков. хайр то барномаҳои оянда.